Агар назаре ба даврони ҷавонии шумо кунем, аз он даврон то ин даврон яъне чӣ фарқ аст? Дуруст аст ки дар он давра озодихоҳӣ буд. Баҳри расидан ба мақоми иҷтимоӣ ва эътибору шахсият шудан ва ташаккули афкори ҷамъиятӣ низ маҳз истеъдоду дониш бо вуҷуди будани падидаҳои номатлуб шарти муҳим буд. Имрӯз расидан ба ягон мақоми иҷтимоӣ на донишу истеъдоду лаёқат, балки дигар падидаи зуҳуротҳои номатлуб аз ҷумла коррупсия, робитаҳои қабилавию маҳаллӣ доштан низ шудааст ва ин албатта заминаҳои ҳам ваҳдати миллӣ ва таҳкими давлатдорию расидан ба ормонҳое ки аз қонуни асосӣ бармеояд халалдор мекунад. Солҳои 1984-86 дар нирӯҳои ҳавои ҳарбии артиши Шӯравӣ дар Шарқи Дур хизмат кардам. Фаъолияти меҳнатиро тақрибан аз синфҳои 4 то 8 дар колхози собиқ Ленинград ё ҳоло ҷамъияти саҳомии Ирами Конибодом оғоз намудам. Аз синфи 8 то 11 бо баробари таҳсил дар заводи консерваи Конибодом кардам ва фалсафаи ҳамаи ин дар он буд ки падарам мехостанд ки мо дар зиндагӣ устувор бошем ва ба қадри зиндагӣ расем ва манбаи зиндагиро ёбем. Шумо дар даврони пешин ё ки дар даврони Шӯравӣ аз раҳбарони комсомол будед, яъне ба истилоҳ дар декчаи коммунистӣ ҷӯшидед, аммо баъдан аз ин низом рӯ гардондед ва ба низоми демократӣ рӯ овардед. Арзишҳо тағйир ёфтанд, критерияҳо дар интихобу ҷобаҷогузорӣ низ дигар шуд. Чун ман таҳлил кардам ки ҳизбҳои дигар то як андоза дар ҷанги шаҳрвандӣ фаъол буданд ё то як андоза дар зеҳни мардум ва афкори ҷамъиятии он таъсири манфӣ ё мусбат ё назаррасе доштанд, ман махсус ҳизби социал-демократро интихоб кардам, чунки ин ҳизби нав аст ва ба ҳодисаҳои маълуми Тоҷикистон ягон иртиботе надошт ва дар заминаи зиёиён ва рӯшанфикрон таъсис ёфт ва аз ин хотир ҳадафҳошам ки ҳам таҳкими ниҳодҳои демократӣ ва адолати иҷтимоӣ аст, ба ман бештар писанд омад ва то имрӯз дар ин ҳизб ҳастам. Фиристода бояд ки доно бувад, ба гуфтан далеру тавоно бувад. Тавоно бувад ҳар ки доно бувад, зи дониш дили пир барно бувад. Дар пайи мамнӯъ ва террористӣ эълон шудани ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон низ ҳизби социал-демократии Тоҷикистон низ то як андозе ба канор рафт. Воқеияти имрӯзаи Тоҷикистон ва вижагиҳои раванди сиёсӣ ҳизбҳои сиёсиро ва дигар ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандиро низ водор мекунад ки вобаста ба шароит кору фаъолият дошта бошад. Ин мавзӯи воқеият аст. Аз ин хотир мо кӯшиш мекунем ки вобаста ба шароит робитаи муайян бо ҷомеа дошта бошем. Он корҳое ки мо ба анҷом мерасонем, бинобар будани монеаҳо ва набудани иродаи сиёсӣ, тариқи расонаҳои расмии фазои иттилоотӣ дастраси ҷомеа намешавад. Зиндагӣ аз ман ба ҷону мурдан аз ман дар фиғон, нанг аз буди ману номус дар мавҷуди ман. Бо ин ҳама шумо аз камтарин нафароне боқӣ мондаед дар Тоҷикистон ки то ҳол назарҳои интиқодии худро пинҳон намедоред. Аз рӯи виҷдон амал мекунам ва кӯшиш мекунам ки он чӣ ки падида ё зуҳуроти номатлуб аст ё сиёҳ аст, ҳамчун сафед баррасӣ накунам ва кӯшиш мекунам ки тадриҷан сиёҳро сиёҳ гӯям ва сафедро сафед. Дар кафи мардонагӣ шамшер мебояд гирифт, ҳаққи худро аз даҳони шер мебояд гирифт. Ҷасорат ва ҳақгӯӣ дар кишваре мисли Тоҷикистон барои як сиёсатмадор ва ё як мухолиф дар шароити имрӯз то куҷо вазнин аст? На танҳо ман, дигарҳоро низ номбар кардан мумкин аст ки барои манфиати ин миллат ва давлат кор карда наметавонанд ва ин боиси таассуф аст ва ин бояд мушкилоти рақами яки Тоҷикистон бошад. Аз лаҳзаи аввали соҳибихтиёрии Тоҷикистон ягон маротиба дар сатҳи ёвар ё мушовири давлати раиси ҷумҳур ки робита бо ҳизбҳои сиёсӣ ва ниҳодҳои дигари ҷомеаи шаҳрвандиро доштанд, дар замони Шӯравӣ ва дертар низ дар кори фаъолияти сиёсӣ шахсият набуданд ва онҳо вобаста ба ҷаҳонбинии худ кӯшиш мекунанд, ки дар ташаккули афкори сиёсӣ, раҳбарияти сиёсии Тоҷикистон низ саҳмгузортар бошанд, ки ин боиси таассуф аст. Эй фалак дод аз ҷафоят дар чӣ ҳолам кардаӣ, пеши пои бешуурон поймолам кардаӣ. Пас ба ҷомеаи бисёрҳизбӣ дар кишвар чӣ гуна баҳо медиҳед? Дар низоми сиёсӣ будани чанд ҳизб, бигузор 5, 10 ва 15, ҳоло мазмуни бисёрҳизбии ҳаққониро надорад. Бисёрҳизбии воқеӣ, ки аз моддаҳои марбутаи қонуни асосии Тоҷикистон ва ӯҳдадории байнулмилалии он низ бармеояд, ҳоло ҳамчун ормон аст, ба воқеият табдил наёфтааст. Хонавода, фарзандон ба вазъи иҷтимоии шумо чӣ гуна муносибат доранд? Оилаи ман бо мурури замон ба тарзи зиндагии ман одат кард ва онро қабул намуд. Ӯ низ чанд соли охир имконияти идомаи фаъолияти меҳнатиро надоранд ва то ҳатто кор то ба ҷое расид, ки ба китобхонаи миллӣ вақте ки ҳуҷҷат супорид, онҳо барои мувофиқа гӯё санадҳои марбутаро ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ пешниҳод карданд ва аз ҷониби онҳо бинобар оилаи ман буданаш ё бо ман робитаҳои пайвандӣ доштанаш монеа эҷод карданд. Дар натиҷа ман ва занам имконияти корро надорем ва манбаи даромади рӯзғори мо ду фарзанди калонӣ мебошад. Зиндагӣ гардовари якрӯ бошад, пас чаро аблаҳе аз бом афтад, гардани мо бишканад? Аксар ҳамфикрони шумо кишварро тарк карданд. Оё шумо низ боре фикри тарки кишварро кардед? Бо сиёсат сарукор дорам ва масъулияти шаҳрвандӣ барои имрӯзу фардои ин Тоҷикистон бо вуҷуди мушкилиҳои зиёд ва масъулият дар назди пайвандону фарзандон маро водор мекунад, ки шаҳрванди комил ҳуқуқи Тоҷикистон бошам ва дар фаъолияту корам бештар дар Тоҷикистон бошад ва аз бурду бохти Тоҷикистон гап занам. Дар ин дунё ки номардон асои пир медузданд, мани хушбину зудбовар адолат ҷустуҷӯ дорам.